бекорӣ вабои тан аст. модом ки бекорӣ дард меорад, пас ҳар лаҳзаву ҳар соат бояд омӯхт то ҳунари волоеро аз худ кард. дуруд бинандагони азиз, чун ҳамешагӣ барномаи навбатии эҳёи ҳунар аст ва мо омадем ба ин даргоҳ то меҳмони навбатии барномаро дарёбем. наққошӣ, ҳунари офаридани нақш, маҳсулоти эҷодии санъаткорони халқӣ ва касбӣ, яке аз навъҳои бостонии санъати ороишӣ ва амалии мардуми тоҷик ба ҳисоб рафта, ин санъат бо нафосати хоса ва таърихи кӯҳани худ аз дигар навъи санъат фарқ мекунад. нақши миллӣ ва анвои он тариқи наққошӣ умуман ба василаи санъати ороиши амалӣ аз мавзӯъҳои хеле муҳим маҳсуб ёфта, замони ҷаҳонишавии муосир ва ба ҳам омадани тамаддунҳо эҳёву зинда доштани ҳунарҳоеро тақозо доранд, ки ифшогари асолати миллиянд. наққошӣ, нақшкашӣ, нақша, нақш ва нақшу нигоро фаро мегирад. нақш дар санъати тасвирӣ бо усули муайян такроран сабт кардани порчаҳои ҳандасиву наботӣ мебошад. дар нақш асосан унсурҳои таҳризӣ истифода мешавад, ки ин фарқияти асосии он аз санъати тасвирӣ иборат мебошад. барои ҳамин нақш танҳо хоси ҳунари наққошӣ ба ҳисоб меравад. санъати наққошӣ аз қадим дар байни устоҳои халқӣ ва касбӣ маълум буда, наққошон аз навъҳои гуногуни он ислимӣ, занҷира, гиреҳ, лоламадохил ва ғайра васеъ истифода мебурданд. ёдгориҳои меъморӣ ва бозёфтҳои бостоншиносони Осиёи Марказӣ шаҳодат медиҳанд, ки наққошӣ дар ин ҷо аз замонҳои қадим ривоҷ ёфта будааст. инкишофи ҳунарҳои миллии мардумӣ ба мисли меъморӣ, кулолгарӣ, мисгарӣ, заргарӣ, зардӯзӣ, гулдӯзӣ ва ғайра ба инкишофи ҳунари наққошӣ мусоидат мекарданд. нақши миллии ориёӣ аз даврони ҷамшед ва зардушт 5-8 ҳазор сол пеш то ба имрӯз омада расидааст. он замон онҳо ислимӣ, ҳандасӣ ва зоморфӣ номида мешуданд. ҷавҳари нақши ислимиро шоху баргу банд, мухча, лола, сунбул ва ғайра ташкил мекунанд. намунаҳои онро мо дар шаҳри бухорову самарқанд ва панҷакенти қадима дида метавонем. нақшҳои ислимӣ метавонанд якрафтор, дурафтор, серафтор, сода ё мураккаб бошанд. меҳмони навбатии барнома мавҷи гулсаторова мебошад, ки аз хурдӣ ба расоми шавқу рағбати беандоза дошта, баъди хатми муассисаи таълимӣ ҳуҷҷатҳояшро ба донишкадаи давлатии санъати тасвирӣ ва дизайни Тоҷикистон супорида, ҳунари волои наққоширо аз худ кардааст. дар аввалҳо ки аз ин ҳунар маълумоте надошт, барояш хеле мушкил буд, вале бо мурури замон ин ҳунарро аз худ намуда тӯли 2 сол мешавад, ки ба ҳайси омӯзгор дар ин даргоҳ фаъолият менамояд. кундал, зарфҳои ороишӣ, сандуқчаҳо ва табақҳои гуногунро бо наққошӣ омода кардаасту дар оянда мехоҳад нақшҳои нав ба навро эҷод намояду ҳунари волояшро ба дигарон муаррифӣ созад. аз хурдӣ ба ин ҳунар шавқу рағбат доштед ё баъдан пайдо шуд? Чӣ гуна буд ки ҳамин ҳунарро интихоб кардед? сараввал ҳар як коре ки ҳар як нафар оғоз мекунад, аз нигоҳи аввал хеле мушкил метобад. аммо вақте ки ба кор дода мешавӣ, корро аз худ мекунӣ, нозукии онро аз худ мекунӣ, ин
ҳамаи он мушкилое ки дар аввал ба ту хеле душвор метобанд, ҳар як банду баст, ҳар як нақш, ҳар як эскизе ки буд, вақте ки аз худ мекунӣ ҳунара, нозукиёшо аз худ мекунӣ, ҳамаи он мушкилоро бартараф менамоӣ. Ростӣ аз хурдӣ ҳунар, яъне дар назари аввал ки буд, аз хурдӣ ба расм кашидан завқ доштам. Дар бораи ҳунари наққошӣ ягон хел маълумот надоштам. вақте ки тавассути маркази миллии тестӣ ба ҳамин донишкарда ман дохил шудам, ҳуҷҷатҳои худро супоридам, маҳз ба ҳамин ихтисос ман гузаштам, роҳат ёфтам ва сол то сол, яъне ҳамин ҳунар ба ман писанд омад. новобаста аз он ки чӣ қадар мушкилиҳо дошт, новобаста аз оне ки барои кор кардан, вақте ки аввалин маротиба кор мекунӣ, хеле мушкил аст дар назари аввал. Чашм, яъне вақте ки мо ба чашм корро мебинем, камтар ваҳм дорад, яъне чашм метарсад. аммо устод ба мо ҳамавақт мегуфт ки чашм метарсад, вале корро даст анҷом медиҳад. аз ин лиҳоз мо набояд вақте ки як кори калон, як кори мушкил, яъне як кори чӣ қадар майдакори кардаро вақте ки мо мебинем, набояд тарсем. барои он ки корро даст мекунад. вақте ки даст ба кор шурӯъ кард, мо то ба анҷом меравем, ба хотире ки вақте мо як корро оғоз мекунем, зина ба зина кори мо ранги дигар мегирад. масалан аз тасвир кардан, ба ранг кардан, ба шукуфондан, он ба худ ҳусни дигар зам мекунад. аз ин лиҳоз ҳатто дар худамон чунин ҳиссиёт пайдо мешавад ки мо мехоҳем ки чӣ қадар тезтар ҳамон корро ба анҷом расонем, чунки бинем, кори худро бинем, чӣ қадар зебо баромадан, камбудӣ, ҳар тараф мо бояд онро назорат кунем. мирзораҳмат Олимов аввалин рассоми бузурги санъати наққошӣ мебошад ва ӯ дар синни 8 солагӣ анамин ҳунарро соли 1899 аз падараш омӯхтааст ва баъди ин ӯро устодони бузурги шаҳри Хуҷанд дарс доданд ва ин ҳунарро ба ӯ нишон доданд. аз ин бармеяд ки дар соли 1899 устодони бузург хеле зиёд буданд ки ин ҳунарро ба дигарон меомӯзонданд. хуб, айн замон мехостем ки шумо дар бораи таърихи анамин ҳунар бароямон мегуфтед. агар дар бораи таърихи пайдоиши ҳунари наққошӣ сухан гӯем, гап дар сари он аст ки аз он лаҳзае ки инсон ба зебопарастӣ майл пайдо кард, маҳз ҳунари наққошӣ ин ба қисми ҳунарҳое дохил мешавад ки онро дар аввал мегӯянд санъати ороиши амалӣ наққошӣ, яъне маҳз оро додан, пардозкорӣ, яъне ҳисси зебопарастӣ ҳар як нафар вобастагӣ дорад. аз ҳамон замоне ки дар ҳар як инсон ҳисси зебопарастӣ пайдо мешавад, яъне аз давраи пайдоиши инсон ҳам гӯем хато намекунем, чунки аз давраҳои қадим, яъне аз китобҳои таърих, аз дигар фанҳое ки буданд, хеле ки мо мутолиа кардем, одамоне ки дар ғорҳо зиндагӣ мекарданд, онҳо тавассути, яъне вақте ки шикор мекарданд, аз ҳамон хуни инсон бо гузоштани панҷаи даст, яъне ҳамон хонаи худро гӯем хато намекунем, чунки хонаи онҳо ҳамон ғорҳо буданд, баъд бо гузоштани панҷаи даст, яъне оро медоданд. аз ин маълум мешавад ки яъне санъати ороиши амалӣ аз замоне ки инсоният ҳисси зебопарастӣ дар худ ҳис намуд, яъне ба вуҷуд овард, аз ҳамон замон яъне санъати ороиши амалӣ ба вуҷуд омадааст. санъати ороиши амалӣ на танҳо ин наққошӣ, ба он кандакорӣ дохил мешавад, яъне ороиши либос, тарҳи либос, яъне заргарӣ, ҳама он чизҳое ки масалан ороиш дода шудааст, санъати рангнигорӣ, ҳама ин ба санъати ороишӣ дохил мешавад, яъне ба қисми ҳунарҳои санъати ороишӣ. анамин дар соли 1957 аввалин бора ки дар коллеҷи рассомӣ гурӯҳи наққошӣ кушода шуданд ва инро мирзораҳмат Олимов дарс медоданд ба анамон гурӯҳи ҷавони наққошон. дар соли 1957 хеле ҷавонон мехостанд ки ин ҳунарро, ин нави ҳунари наққоширо аз худ кунанд. имрӯзҳо чӣ? анамин ҷавонон ба ин нави ҳунар майлу рағбат доранд ё на? имрӯзҳо майлу рағбати ҳар як ҷавон, яъне вобаста ба ҳисси ҳазм кардани он аст, яъне ҳар як нафар нигоҳ мекунад, кани аз ҳудаш мебарояд. вақте ки мо таҳсил мекардем, дар гурӯҳ бисёр донишҷӯ будем. масалан
24 нафар будем, 16 нафар будем. вақте ки мо хаттм мекунем, яъне нафароне ки тоб намеоранд, мисле ки аз елак ордро мебезӣ ва ё меафтанд, яъне мегузаранд, дигар ихтисос мегузаранд. нафароне ки ҷиддӣ ҳастанд мемонанд. вобаста ба таби ҳар як нафар аст. масалан имсол дар донишгоҳи мо, дар донишкадаи мо донишҷӯён ба ҳамин ихтисоси наққошӣ 24 нафар дохил шуд. аз ин маълум мешавад ки майлу рағбати онҳо нисбати ин касб зиёдтар гаштааст. чунки мо дар намоишҳо корҳоямонро мебарем, аз барномаҳо ташкил мекунем, роликҳо меофарем ки бинанд, мардум бинанд ки таърихи бои рангини наққошӣ, яъне ин осори ҳунари ниёгони мо аз давраҳои қадим то ҳол одамоне ҳастанд ки ҷиддӣ ба назар намегиранд, аммо новобаста аз ин нафорони тарафдори худро дорад. аз тарафи хориҷа мебиёянд, майл рағбат бисёр доранд, сурат мегиранд, расм мегиранд, яъне кор мегиранд барои худошон, барои аз худ кардан. одатан устоҳои сангтарош, устоҳои кандакорӣ ва ҳамчунин гулдузҳо анамон аз тарҳе истифода мекунанд ки наққошон онро омода карданд, яъне наққошон он нақшҳоро карданд ва онҳо аз он истифода мебаранд. ва дар ин ҷо мехоҳам бидонам ки анамин ҳунари наққоширо сарчашмаи асосии ҳунари кандакорӣ, гулдузӣ ё ин ки сангтарошӣ гуфта метавонем ё баръакс. наққошӣ яке аз шохаҳои ҳунари кандакорӣ мебошад. хеле ки ман дар аввал қайд карда гузоштам, масалан дар ҳар як кор, дар заргарӣ, дар наққошӣ, гулдузӣ, кандакорӣ, гаҷкорӣ, ҳамаи ин санъати ороиши амалӣ ба санъати ороиши амалӣ дохил мешавад ва асоси ҳамаи ҳамин номкардаи ман, номбурдаи ман ҳамин аст ки дар асл бояд ҳар як нафар аз уҳдаи тасвир кардан, яъне кашидани ҳамон нақш барояд. чунки дар наққошӣ ҳам аввал мо онро тарҳи онро мекашем, яъне хомтасвири онро, эскизи онро мекашем. дар гулдузӣ ҳам дар рӯи матои сафед онҳо тавассути қаламҳо тарҳи онро мекашанд ки кани чӣ гуна гул бояд тасвир кунанд. дар гаҷкорӣ ҳам тавассути калкаҳо, яъне меху ҳар гуна ашёҳое ки барои гаҷкорон лозим аст, онҳо тасвир мекунанд. дар кандакорӣ низ яъне гуфтанӣ ҳастам ки асоси ҳамаи инҳо офаридани нақш аст. аз ин рӯ ҳамаи инҳо ба якдигар вобастагӣ доранд. фарқият дар чист? фарқият дар он аст ки дар кандакорӣ маҳз ҳамон нақши тасвиршударо онҳо тавассути кандану буридан, яъне барҷаста мекунанд. масалан чӯби ҳамворро вақте ки онҳо гул тасвир мекунанд, кӯшиш мекунанд ки заминҳои асосиро тавассути кандан гиранд, ҳамвор кунанд, яъне сурохи тавассути гузоштани сурохиҳо ҷудо кунанд. дар гулдузӣ тавассути риштаҳо онҳо нақшҳоро барҷаста мекунанд. дар наққошӣ бошад тавассути омехта намудани гилу гаҷ, ки дар охир як маҳлуле ба вуҷуд меояд ки ба мисли камакак нақшҳои бандҳои асосӣ барҷаста мебароянд, яъне аз замини ки калон аст фарқ мекунад, фарқият яъне релиф пайдо мешавад дар онҳо. маҳз фарқият дар ҳамин, аммо вобастагии онҳо дар нақш як, яъне ба ҳам алоқаи зич доранд, чунки аз нол, яъне аз тасвир кардану кашидан оғоз меёбанд. устоҳои бузург ба монанди яъқуб ва юсуф рауфовҳо, мирмаҳсуд солиев, ғафур мансуров онҳо бо наққошон ҳамкорӣ доштанд ва хеле устоҳои бузург бе ёрии анаму қолаби тарҳ нақшҳои хеле зеборо ва хеле мураккабро омода мекарданд. ва донистан мехостам ки дар вақти наққошӣ кардан шумо зиёдтар аз қолаб истифода мебаред ё баъзан мешавад ки бе истифодаи қолаб ҳам ин гуна нақшҳоро омода месозед? чунин гуфтанӣ ҳастам ки вақте ки мо ба ҳамин донишкарда дохил шудаем, таҳсил кардем, қоидаи аз худ кардани ҳунари наққошӣ ҳамин хел аст ки 2 соли аввал дар курси якум ва дар курси дуюм барои аз худ кардани ҳар як банду баст, ҳар як марғула, ҳар як печтобе ки дар наққошӣ дида мешавад, дар курси якуму дуюм устод ба мо ҳар гуна, яъне ба қавли шпаргалка, яъне китобҳоро меоварданд ки мо аз онҳо гирем, яъне рӯйбардор кунем. маҳз 2 соли аввал
тавассути рӯй бардор кардан. Ба чӣ хотир? Ба хотире ки дасти мо омӯхта шавад. мо онро ҳазм карда тавонем. Яъне вақти даст ки омӯхта мешавад, мо ҳар як банду басти онро ношикаста, яъне марғула элементе мебошад ки қариб давраро ташкил медиҳад, яъне гирд бояд бошад. Ҳеҷ як вай дар он бояд ягон хел кунҷ дида нашавад. Аз ин рӯ 2 соли аввал ба мо мувофиқи нақшае ки дар донишкадаҳо, яъне дар мактабҳои олӣ пешниҳод шудааст, 2 соли аввал ба мо нишон медоданд, корҳои омодашударо меоварданд, чунки дасти мо омӯхта шавад. Дар курси сеюм чунин аст ки ҳар он чизе ки дар 2 соле ки мо рӯйкучон кардем, рӯйбардор кардем, ҳамаи онҳоро бояд дар худ ҳазм кунем, яъне дар худ, яъне вақте ки инсон як нақл ёки як шеърро мехонад, онро менависад, ҳатман. Масалан, инсон ҳар он чизе ки шеър бошад, рӯбоӣ бошад, вақте ки мехонад ва онро менависад, дар зеҳни инсон сабт мешавад. Маҳз ҳамин 2 соле ки мо рӯбардор мекунем, яъне рӯбардор, яъне не ки мо ҳамун размер гирему дар худмон тасвир кунем, фақат мебинем андозаи онро аз рӯи китоб дида, дар китоб хурд ҳастанд. Мо вобаста ба андозаҳое ки ба мо пешниҳод мешавад, калон ё хурд мекунем, яъне аз масштаб истифода мебарем. Ва дар курси сеюм мо бояд корҳое ки 2 сол анҷом додем, яъне аз эҷодиёти худ истифода барем. Ҳар як шоху барге ки дар майнаи мо сабт шудааст, яъне ҳар як шоху барге ки дасти мо омӯхта шудааст, онро бояд аз худамон эҷод кунем, яъне навоварӣ ворид кунем дар ҳар он чизе ки мо омӯхтем. яъне вақте ки мо ба синфи шумо дохил шудем, ба синфхона шумо ба донишҷӯён дарс мегуфтед, онҷо китобҳое дидем ки пур аз анамон расмҳои наққошӣ мебошад ва инҷо ғайр аз он шумо аз тахайюлоти худ ҳам нақшҳо меофаред. Дар асл бояд ҳар як нафар новобаста аз оне ки аз рӯи китоб истифода мебарад, ҳатман ҳар як шахс аз пеши худ ягон хел идеяи нав омода карда наметавонад то он даме ки мутолиа накунад. Яъне барои аз худ кардан бояд чанд вақт гузарад, солҳо гузарад, яъне китобҳои бисёр мутолиа кардан дар кор аст. Аз ин лиҳоз мо ҳамаи онҳоро меомӯзем, ҳамаи яъне стил, намуди кори ҳар як устодро меомӯзем. Вақте ки омӯхтем, аз миёни ҳамаи онҳо мо ба худ, яъне нақши худро, панҷаи изи дасти худро, яъне чихеле ки мода мегӯянд вай изи даст, яъне ҳар як ҳаст. Масалан, вақте ки корро нигоҳ мекунем, вақте ки бисёр ҳамун як равия қатъи кор кардӣ, аз рӯи ҳамон изи даст мешиносанд ки ҳамин кори кадом устод аст. Барои ҳамин мо мекӯшем ки новобаста аз оне ки аз дигарон мегирем, мутолиа мекунем, бояд изи дасти худро дошта бошем. модом ки дар бораи ҳунари наққошии шумо ҳарф задем, пас мехостем бидонем фарқият байни анамон рӯи коғази оддӣ тасвир кардани наққошӣ ва рӯи чунин мисҳои зебо. Фарқият дар асл бисёр дида намешавад, чунки ҳамаш як чиз. Танҳо вақте ки дар рӯи коғаз мо нақш меофарем, онро наметавонем барҷаста кунем, чунки он маҳлуле ки мо бандҳои асосиро барҷаста менамоем, он маҳлул аз об тайёр мешавад ва ин коғазро, яъне сифати коғазро паст мекунад. Баъд тобовар нест коғаз. Вақте ки оба мекашад, вақте ки мо ба коғаз он маҳлулро мерезем, оби вай ҷабида гирифта мешавад ва он чизе ки мо тасвир кардем метавонад зуд парад, яъне аз болои ҳамин коғази мо зуд аз байн равад. ва намин наққошие ки бо зарҳал оро дода шудааст, масалан рӯи ин миз бошад ё ин ки чунин наққошӣ рӯи коғаз нест магар? На, дар асл барои омода сохтани лавҳа мегӯянд, масалан рӯи мизро ба мисли лавҳа омода месозем. Ин лавҳа, яъне планшет, кундалҳоро низ ҳардуш тарзи омода шуданаш як. Масалан барои омода сохтани як лавҳа мо сараввал он лавҳае ки андозаи онро аз назар мегузаронем, онро бо коғази суфтакунак суфта менамоем. Дар зарфи алоҳида ширеш бо об
омехта карда маторо ба он меандозем ва матое ки ба ширеш андохта будем ба рӯи лавҳа мечаспонем. 2 маротиба ширеш менамоем. баъди ширеш кардан вақте ки хушк мешавад бо коғази махсуси суфтакунанда аз сари нав суфта мекунем. аз маҳлули эмулсия клей об истифода мебарем. рӯи онро сафед мекунем. яъне сафед кардан ҳар як маротибае ки мо сафед мекунем он бояд хушк шавад. баъди хушк шудан боз аз сари нав суфта мекунем. суфтаю ҳамвор будани лавҳа дар кори ҳар як эҷодкор яъне ҳусни дигар мебахшад. маҳз аз суфта будани лавҳа кор чӣ қадар зеботар мебарояд. дӯстони азиз, қайд кардан ба маврид аст ки ин мизе ки дар назди мо мебинед, ин мизро ҳам мавҷигул саторова омода кардан ва ҳамин нақошии онро омода кардан. хуб, мегуфтед ки ғояи омода кардани ана ҳамин миз аз куҷо пайдо шуд? чӣ хел дар фикри шумо омад ки маҳз як мизро нақошӣ намоед, на чунин кундал ё лавҳаҳо бошад? вақте мо дар донишгоҳ дар курси сеюм таҳсил мекардем, курси сеюм маҳз ҳамон яъне навбате мебошад ки мо бояд яъне қисмате мебошад ки мо бояд аз худ эҷод намоем. аз худ эҷод намоем ва як зинаи дигар мемонад барои он ки мо хатм кунем. ва дар курси сеюм дар нимсолаи аввал мо бояд эскизҳои худро омода созем. яъне аз курси сеюм мо барои хатм намудан бояд омода бошем. яъне чӣ мехоҳем барои ҳимоя кардан. дар мо донишҷӯёне буданд ки аз рӯи як қолаб яъне омода сохтани лавҳаҳо яъне лавҳаҳои росткунҷаю чоркунҷа буданд дар аввал ва баъдан бояд ҳар як нафар бо гузашти вақт давру айём яъне бояд ягон тағйирот ворид кунад ку. баъд дар мо омода сохтани яъне маҳз ҳамин ҳунари наққоширо на танҳо дар лавҳа чунин пешниҳод шуд аз маъмурияти донишкада ки фақат лавҳа намешудагист ку метавонем онро дар зарфҳо истифода барем, метавонем дар яъне сандуқчаҳои ороишӣ истифода барем. яъне маҳз ҳамин тавассути кашидан яъне тасвир кардан. аз ин лиҳоз ман бо устоде ки моро роҳбарӣ мекард боимад ва муноҷот буд ва устоде ки моро 4 сол тарбия намуд Рақибов Муҳаммадкарим буданд. ба мо чунин идея пешниҳод намуданд ки ҳамин ҳунарро дар лавҳа нею дар яъне мизи ороишӣ анҷом диҳем. дар аввал хеле мушкил менамуд чунки мо гуфта гузаштем ки бояд миз болояш ороишӣ ки бошад яъне болояш шишакорӣ карда шавад. яъне пойҳое ки мо мегузорем бояд одина бошанд яъне пойҳои миз. ҳамаи инро кор кардем яъне нақши онро хом тасвири онро омода сохтем. вақте ки устодо қабул намуданд баъд мо интихоб кардем маҳз ҳамин миза. тӯли чӣ қадар вақт ана ҳамин мизро омода кардед? барои омода сохтани чунин як мизи ороишӣ ба ман тақрибан 3 моҳ лозим омад, чунки якум маротиба вақти коре ки якум маротиба анҷом медиҳӣ аз корҳои дигар фарқ мекунад, камтар мушкил аст. агар ман инро 2 маротиба 3 маротиба анҷом медодам мумкин як моҳро ташкил медод. аз сабабе ки якум бор буд тақрибан 3 моҳро дар бар гирифт барои омода сохтанаш. хуб, баъд аз омода кардани анамин наққошии рӯи миз, оро додани миз, боз дар хона ягон ашёҳоро наққошӣ кардаед ё ин ки на? бале, новобаста аз оне ки ман дар рӯи миз нақшҳои наққоширо анҷом додам, инчунин зарфҳои сафолӣ яъне зарфҳое буданд ки онҳо пухта тайёр буданд. мо ҳамчун армуғон яъне тӯҳфа онҳоро ороиш медодем. инчунин сандуқчаҳои ороишӣ, боз тахтачаҳои ороишӣ, дар рӯи табақ, дар рӯи қошуқҳои чӯбин яъне бо стили нав оро медодем ҳамчун тӯҳфа.
яъне анамон қошуқҳои чӯбе ки дар хонаи ҳар яки мо бо хӯрдан мумкин аст, он ҳам нақошӣ мебошад. вақте ки дар табақу дар қошуқ мо нақш меофарем, ҳама вақт нақшҳои ислимӣ дида мешавад. дар омода сохтани табақу қошуқ яъне нақш офаридан аслан аз ду навъи ранг истифода мебаранд бисёртар, аз зарҳал яъне ранги тилогӣ ва аз сурх. чунки табақу қошуқ худаш ранги торикро дорад, маҳз ҳамин ду ранг онро мешукуфонад, яъне зебо мегардонад. одатан дар нақошӣ нақшҳои ислимӣ, зооморфӣ ва ҳандасӣ истифода мешавад. ва шумо дар нақошиҳои худ зиёдтар аз кадоми ин нақшҳо истифода мебаред? ва намин мизе ки шумо омода кардаед, рӯи он кадоме аз ин нақшҳо истифода карда шудааст? дар аввал барои омӯхтани нақшҳо мо нақшҳое ки аз қадим буданд, нақшҳое ки ҳоло пайдо шуданд, ҳамаи онҳоро аз нол то ба охир аз худ мекунем. масалан, нақшҳо ба нақшҳои дар нақшу нигор нақшҳоро ба якчанд табақа ҷудо мекунанд. нақшҳои ҳандасӣ, ислимӣ, зооморфӣ, намудӣ, антропоморфӣ, тахайюлӣ маҳз ҳамин табақаҳое мебошанд, ки мо ҳамаи онҳоро дар алоҳидагӣ меомӯзем. вақте ки онҳоро омӯхтем, аз худ кардем, онҳоро бо якдигар яъне омехта мекунем. масалан, ин мизе ки ман омода сохтам, дар асл нақшҳое ки дар миз истифода бурдам аслан ҳамааш нақшҳои ислимӣ мебошанд, аммо бо доштани кунҷҳо, яъне онро бо нақшҳои ҳандасӣ омехта кардам, чунки шакли мизи ман 8 кунҷа аст ва дар он 8 кунҷа якчанд маротиба дида мешавад. давра, 8 кунҷа, ситора ин нақшҳое мебошанд, ки ба нақшҳои ҳандасӣ дохил мешаванд. аз ину нақше ки ман истифода бурдам, нақшҳое ки истифода бурдам омехта ҳастанд, яъне ҳам ислимӣ дида мешавад, ҳам геометрӣ, яъне ҳандасӣ. ҷойхонаи роҳат, ҷойхонаи фароғат, тарабхонаи Тоҷикистон ва ҳамчунин тарабхонаи Гули Бодом дар шаҳри Конибодом, ҷойхонаи Дилором дар шаҳри Исфара намунаи олии санъати нақошони муосир мебошад. санъати дасти нақошони имрӯзаи тоҷикро дар куҷо дидан мумкин аст? аслан вақте ки намоишҳо мегузарад, яъне виставкаҳо ташкил медиҳанд, ҳар як устодоне ки дар ин донишгоҳ, дар ин донишкада кору фаъолият мекунанд, кори худро ба он виставка мебаранд ва аз диди мардум ба чашмашон хеле диққатҷалбкунанда аст, чунки кори устодоне ҳастанд, ки ҳаҷман хеле нақшҳои онҳо хеле хурд ҳастанд ва бо ороиши зарҳал онҳо ба мисли оне ки яъне корҳои онҳо хеле диққатҷалбкунанда метобанд ва мардум хеле майл рағбат зиёд доранд, на танҳо дар дохили ҷумҳурӣ, инчунин берун аз ҷумҳурӣ кори ҳар як устоди моро дидан мумкин аст. дар осорхонаҳо нигоҳ дошта мешавад ва намоишҳои мо низ на танҳо дар дохили ҷумҳурӣ, берун аз ҷумҳурӣ низ дида мешавад ва дар ҳама ҷо нақшҳо вобаста ба маҳал иваз мешаванд. яъне он нақшҳое ки мо дар Тоҷикистон истифода мебарем, маҳз ҳамин нақшҳо бо ҳамин ном, яъне нақошӣ дар ҳар як ҷумҳурӣ, дар ҳар як мамлакат, шаҳр бо тарзи дигар, яъне вобаста ба маҳалли худ мутобиқат карда нақшҳои худро омода месозанд. дар оянда чӣ нақшаҳо доред? боз чӣ гуна нақшҳо бошад? боз чӣ гуна анамин ашёҳоро нақошӣ менамоед? дар оянда нақша дорам, ки маҳз ҳамин ҳунари нақоширо бо диди нав ба мардум нишон диҳам. дар ҳунари нақошӣ на танҳо нақшу нигор, яъне иҷроиши одамҳо, яъне иҷроиши ҳайвонҳо, ҳамаи онҳоро мехоҳам ба якдигар омехта кунам, яъне нақоширо бо миниатюра омехта карда нишон диҳам. ба нафароне ки ин ҳунарро омӯхтанианд чӣ тавсияҳот додани ҳастед? ҳар як нафар бояд ҷӯянда бошад, яъне бепарвогӣ зоҳир накунад, чунки ҳамаи он нақшҳое ки мо дар корҳои худ истифода мебарем, асоси эҷодиёти онҳо табиат мебошад. масалан, мо нақшҳое ки яъне гулу баргҳое ки дар табиати зинда мебинем, онро тавассути қолабшиканӣ, яъне стилизатсия карда
ба нақшу нигор ворид мекунем ва ба насли наврас, ба нафароне ки дар ҷустуҷӯи ҳунар ҳастанд чунин тавсия медиҳам ки кӯшиш кунанд, чунки маҳз бо саъю кӯшиш онҳо метавонанд ба ҷое расанд. ташаккури зиёд бори дигар ба шумо арзи сипос мегӯям ки розӣ шудед то саҳме дар барномаи мо гузоред ва чунин маълумотҳои аҷоибу хеле ҷолиб-ва-намон лозимиро ба мо ба тамошобинон бигӯед. бор дигар ба шумо арзи сипос мекунем. Ташаккур. тамошобинони азиз, инҷо барномаи навбатии эҳёи ҳунар ба анҷом мерасад. бинандагони азиз, агар шумо ҳунару маҳорате доред ва мехоҳед онро ба тамошобинон нишон диҳед, пас расми аз ҳунаратонро ба инстаграми барнома равона намоед. агар ҳунаратон ба талаботи барнома ҷавобгӯ бошад, пас шумо иштирокчии навбатии барномаи эҳёи ҳунар мегардед. хайр тамошобинони азиз, то барномаҳои оянда шоду пирӯз бошед.